Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман дар бораи маҳсулоти ширкати Atomy нақл кардам. Як кас гуфта ки вай блеск наметиҳад, вай эффекта. Дӯсто, эффект медонед чие дар ини видео ки ман кардастам? Ами функция ки разглаживани лица маршиноҳо нишон наметиҳад. Не ки инами блеска ку набине дигар намешавад. И блеск худаш ай ҳамун корейская продукция. Офтоб зана ку як бора хел як рӯз дақиқа намешава рӯд. Ина ман чанд кашт як моҳ шуд қариб истифода бурдистам. Блистед реально намекуна. Ами эффекта лишна нами че нами сырхако эффекта не нами насагубка че амра кам кадаге. А так пешони махдаш амтари. Бо блистед каданаш вобаста ба ҳам кремои ҳами Atomy у ход. Шумо ҳам метонед истифода баред хел блеск битярут. Баъдан дӯстони азизи ман дар ширкати Atomy раунди нав сар шид. Яъне аз 1 то 15 октябр касоне ки мехоҳед кор кардан фикр доред ҳолиам марҳамат командаи мо биёед дар инҷа қади мо кор кунед. Кора меомӯзонем. Ай хона метонед бизнес кунед. Дар ҳозир ширкат ток шудааст. Мо ҳақ дорем любой продуксияро чанд метонем фурӯшем. Ширкати рӯзпага ҳуи шаваш мо уже савдо карда наметонем ба нархи дигар, ба хотире ки бояд нархи каталогати фурӯше. Ана духтарако касе мехоҳад команда қати мо куна оянда да ҳамкорӣ куна ойлику калон ина ямоҳа ойли ки ма числоҳоша бинея. Аз сентябр то инами октябр чанқа шумо низ метонед ҳамаха кор кунед. Марҳамат рақам да бинависед. Бисёр вақт меге шумо чӣ рақами шумо худтон нест. Ох ман ҳамаро отвечат карда наметонам. Не ки и командаи ма ҳай. Чхеле ки медонем ман мастер продаж дар корейская компания Atomy ҳастам. Марҳамат ба командаи мо. Дани мишал бади офис бади хонаи ман инҷашон омадем иҷарам вали мошинча хардеса ҳо. Ҳо. Камнаш майда бу ҷанг нашавшун. Хад табги. Рейнж. Но это саузыш ятаиш. Ай? Намедонам рамодар худаш япартия бустир. Хая ия у ман намедонам ҷанг мешава ки бихой нахой марда. Мегай бигирам ё бигирам. Да у хонаи мо як рангш дига баша уже ҷанг мешава ҳардиш. Мешаваш. Кардашон оварда бочон мошина ки навай ҷа мегирашон. Баъдашон када ки мошин мерум ту. Шит. Инда бо хали мошин чӣ оварда. Порш. Феррари. Духтарако касоне ки бисёртар ай мо косметика харидани умуман бисёртар борора мепурсе. Дар таги ҳамин видео ман ссилкаи телеграма мемонам. Дар уҷа мисол борое ки ман аличи дорум ҳастанд медроен мебинен суратҳошона метонем бинависен. Ссилкаи телеграм, ссилкаи ватсап духтарои ссилкаи группаи кория метонед рои оиди кор мисол маълумот гирем ана регистратсия шавед. Аз ссилкаи телеграм и типа ссилкаи интернет магазини Atomy май ҳозир ҳама чи қариб мо овардагием. Метонед ки наличи дастрас кунед чой барои харобшавӣ, набор, гидросияния, хемохем, умуман ҳама чизе ки мисол ҳадавоя барои занҳо, умуман мардҳорам, ами кремои маршина мардҳо дам дар корада мехарам бисёр. Короче телеграм да бидроен. Салому алейкум дӯстони азиз, субҳ хайр. Дӯстон мо қарор дорем дар кафе Мерве тарафи профсоюзда деловой завтрак дорем. Ман ҳаётимда якум бор деловой завтрак омадистам. Не вообще ман деловой завтрак Варшава дарафтагӣ. Чи? Тра нишон натиём. Олтиюмта чӯчатиюмта. Кадумира ай саҳар дандонаш дард дорад. Ана мухел дӯстои азиз рӯзои мо ана мухел пур чӣ гузаштестиян серкорӣ короче адабӣ баъдаш кунам гуфтум ки нашид. Так ҷо дӯстои азиз нигоҳ кунен баъди 40 солагӣ сар мешавад дору хри по утрам больнолай че кетанол ва
харобшави папитко, ой харобшави нес кардани маршина, ожангои гардан, иними чизо кадом ми 40 сола несте, баъди 40 солагӣ анами коро шуморо ажидаю. Ман 2 моҳ шакар нахӯрдам, имрӯз гирифта дури чой ма шакар андохт, мегаи талха. Ира талх мехӯри ки бодри шавӣ. Ин мега шакар дар хона нест. Хуб ман гуфтам ки ман 2 моши шакар нахӯрдам. Маска қати нон. Завтраки мо омад, амраҳоимон омадам. Ин мардак дاره чиз заказ кунад. Ман просто сети завтрак. Маска 100 сол шид нахӯрдам. Зимистон хӯрдам, бо зимистон шид ба. Дӯстон, навигариро бинен. Ҷамрамр шуда қимора дагижон резе. Да унуҷа қим мерехтем, да иҷа аввал мерехтем, мумкин нест таифтан, вале уҷарам намемонанд дар ах шинонҷан. Иҷа хеле шида. Чанд қана омадани мода. тамошобинои азиз, иҷа мо хона омадем. Хонаи пеши Хитой бозора проверка кунид давоми сохтмонаш. Мо медонем ки сохтмон поэтапна. Ира бинед дек косаи сохтмончиё ай ҳаму давра баъд хонаи ҳамсояро дидем, дараш ҳуй фароғ қадимон буд. Нагла гуфт: ака мумкин ай хонатонро бинем, чӣ хела ремонт аст? Хабар не нагуфтан дромадан, ман қафошон дромадам. Уже плитка задагиам болоша клёнка мондиан. Нигоҳ кунед, хонаи ино 90 квадрат табда. Ай хонаи мода майдатар. Лекин нигоҳ кунед, ино чихе кадиан шад. Туалет ваннара якта кадиан. Дӯстои азиз, кухнира диден? Инами кухняй. Мада интересно ҳами кухни шид ки ино чӯ кухнишона дубла кадиан. Ба ма дромадам дидам, инаҳа кухничашон отдельна шудай. А уну давомша бо як хонаи дига кадиан духтаро. Диден? Ана не ки кухнишон чихе унҷои торик шидаги. Да ҳамаи дача бад витишкашки ҷудай, ман намедонам чихе мерава. Усуш короче як хона. Через кухни мегзари, як хонаи дига мешава. Аммо ҳамаи ҳамира кухни план дорем ки ҳамира полностью кухни кунем, да. Ана хахшру перегородкоша дидем, нишон додан мона. Ана фасон маъқул шудагма. Кухничашон май дача. Ҳама чизоша уже часпондиам. Бинем техникаша чихе часпондиам, хушру глянцевый. Холоса ба я баҳона хонаамсоя дидем, биромадем берун. Уже мактаб ба фикрам удамо дарс хондестиян. Беҳад хушру кадиям, фасон кадиям. қариби садикам уже ба фикрам тайёр мешавад. То хонаи мо тайёр мешавад ки садикам тайёр мешавад. Хонарам чӣ меганша мактабу нобочим чи дига плашадка, ҳама чизош холоса майда тайёр мешавад. Фасони зебо. Азиз, абзори борои мо. Борои ма. Паста овардагем. Наличи 60 сомония 4 дона дорад. Лутен овардагем, бо нархша перевод накардам. Чой 250 сомон. Ина ин 200 сомон ивая. Кушони беҳад девонасы гуфтиам одамо. Маслаи барои худмай духтаро бинем ҷама чӣ барои худам гирифтам. Значит, ин масла для волос. Айвай партия мада нарасид. Мист барои фурӯшай. Ира отдельно мегумтон. Иноам барои фурӯшан. Пенка барои фурӯшай. Ман худамда гирифтагим аянами пенка беҳад зурай. Ва ай ана ин худамда гирифтагим. Ди чӣ ма истифода мебарам. Масла ма алака истифода бурдагим, уже медонам чӣ хел зурай. Дальше крем барои маршина, барои занҳои ай сиҳ боло. Эффектш бомба. Ай серияи абсолют. Ами набор 14000 рублай. Не ки дар донагиам амиё фурӯхта мешаванд. 350 сомон ай крем. Дальше духтаро база под макияжа худамда гирифтагим. Хемохем ҳамаги 2 дона. Читрихитапне уход. Пробиотик. Кадомида дар кор бошад, наличи ҳаст. Ирам барои худам гирифтагим. Худам истифода мебарам. Чой гуфтумтон гидросияния барои фурӯшай. Ирам барои худам гирифтагим. Нигоҳ кунед чанд хаҷиз ма барои худам гирифтам. Ваҳай ҳама чизе ки ма як галаш дадш кардам. Женшен. Красный женшен ма барои худам гирифтагим. И духтаро ба ҳамун рубли русӣ худаш дар каталог 7500 қай ба фикрам барои иммунитета баланд бардоштан.
памята хуб кардан ва тамоми рӯз хеле пур энержӣ буданай. Алан қачида ман барои худам гирифтам духтарол бо отдельно шумода мегум ки чиш барои чияй. Аёдум буромадай духтарол лютеэнам ман барои фаромарз гирифтагим. Итавонам қачиз гирифтам. Агар 3,5 и где-то 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 рубл да махдум да бор гирифтагим. Доставкаи ҳамаи ҳамин боро дӯстои азиз 400 сомон шудаги. Ва вақте ки шумо мега арзон куда каталог и хелай у хелай, шумо дар назар намегирен ки доставкаи мо платния. Барои ми дӯстои азиз оиде ки агар шумо хоҳӣ ба нархи каталог марҳамат заказ кунен, ждат кунен ранги ма 1 моҳ, 1,5 моҳ ё хоҳем просто 50 сом қиматтар марҳамат биён бигирен.